салом алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. барои имена шумо бонвои азиз дар баҳор бузура беҳад мегардам. ман мисол як ҷона наместам. ина нигоҳ ки барои шумо киртҳои духтагӣ паплени тайёр, паплени тоза ай ҷумҳурии халқи Хитой, Чин, ҷумҳурии халқи Чин мегӯянд, Хитой. ана ҳаминҷода мо папленои духтагӣ тайёр, ай материали тозаи чӣ мегӯянд ина гирбишин паплен дута ном дора. ина марҳамат нархи дона 200 сомон нархи дона ҳай. ана баъд ёра зуриш дачияе ки санг дорам бо санг задагиай, санг задагиай бо ҳастай. ана и диемаш бо ҷа ҳастай диемаш ина ёш вишивка дорам, вишивка дора. ина пешаш вишивка задаги тайёна. мисол як киртара мехари, як материала мехари мерай мисол 100 сомонда духтчай ками кам 100 сомонда медузам. ана и духтаги тайёр, материал гарантия дора, качество дора. и чиз баъд иё айташ чихол дора. ко чихолша нишон метем. ана чихолша агар нишон мета шанда чихолша нишон мета. шанда чихолша нишон мета. и чихол дора. ана иё баҳориян тинкак. ина чихолаш отдельно. айташ тинкай, айташ чихол дора ки барои шӯй истоданаш. ина пуштишхай аккуратния. ина ман ай дур мегирам. ай чанд то чанда? ай 44 то 60. ай 44 то 60 буш барои апои спец буз баламай. метавонем ки шумо заказ кунем. ина вишивка задаги тайёр. нигоҳ кунем. осиноша нигоҳ кунем чӣ хел зур ва тинкак неҷош бой хел аҷоибот ки аги обши ки 200 сомон айноми канали мо ки гап занем 200 сомонда шумода мета. ё 250 фурухта истан, ек 200 сомда подписчикои канали Libos TV метен, а? ина бача метен. ина чанд расветка дорем? расветкош ҳастанд. фиолет вияй. ина иш дигар модел. ина иш ай мобайнаш, коричневый вияй, джинси вияй, ҳама расветкош ҳаст. моделш як 10 намуд 15 намуд модели ҷада ҳастай. ина бор нав омадагиай. бор нав омагиай. ина бибинед. ҳай ина баҳори нигоҳ кунед дилш чӣ хел зур. обшики и бародари мо ҳай. имена барои подписчикои канали мо ҳамиёра арзон мета. 200 сум нархи дона. 200 сум нархи дона мета. вақте ки шумо ин пеш мен мебинед нохарида намерем. чӣ баки беҳад маҳсулоташ маҳсулоти хубай. ина и тарафда бо инаи хелшай. ёшам дора на кадомиш ки камтара кадомиш ки тинкай таш чихол дора. ина марҳамат таш чихол дора. тур дора бо таш чихол дора. ина марҳамат чиёша ма нишон метам. чхел вишивкош аҷоиботам. вишивкои зур задагия. и бародари мо ина чанд сол шид амхелӣ мезанам. ҳамин чизое ки ҳозир шумо дидаистед дар экран ё ҳамаш имена барои шумо. накатара бинем гирбишин паплен. гирбишин молоим будаинек. иш чи ай материалаш? паплен ай. паплен тоза ай ба фикрам. поёнтар фуро ки бина. поёнтар фуро ки ма клинто даинек якне. ай болош обшиват кагиай тур. ай болош обшивка кагиай. най моделиш бо аҷоибот фасон. на остинош ҳамаям ё то размери 60 доран. ҳамаям ё то размери 60 доран. мисол баъд расветкош. нов расветкош болода ҳастанд. чанд намуд расветка дораи? онам расветка. анам чанд расветка дораи? се чай барои духтаракой. намира ма хорум бу. инам чизе ки намоз чизе ки шумо зи мебинед. тоза Хитой шаҳри Гуанчжоу. Гуанчжоу ай фирмаи Амасоки бидай. Рамасоки, а? ина фирмаи Рамасоки 200 сомон марҳамат. биен харидорӣ кунед. касе ки харидорӣ карда метавонад дар бозори Кормонай дием сектор 12 дарвоза. яке агар омода харид кардан наметавонед марҳамат занг бизанед. мо шумода дастафка мекунем. ҳамаи чизо ҳастай. расветкош ҳастай. моделаш бисёрай. чӣ хеле ки бугӯ бо вишивка доран. вишивка ҳар намуд вишивкаи зур задагия қатъи сангош. яна ма пештар бигирем ки шумо бинед. намё ҳамаш вишивкаанд. ина баргишам хеле вишивка пеш. обшики чизе ки ҳозир шумо ҳаминҷа мехарен
пушаймон намешин. Боқи сарбаланд обод бошен. То видеоҳои оянда. Худоҳофиз.